бо ташаббуси роҳбарияти раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд дар саҳни даромадгоҳи асосии бинои раёсат барои кӯдакон фарзандони кормандони милитсия чорабинии фарҳангӣ фароғатии солинавӣ ташкил карда шуд. Чорабинӣ бо риояи унсурҳои хоси солинавӣ, яъне арчаи бо бозичаҳо ороста, иштироки қаҳрамонҳои афсонавии Иди Соли нав, бобои барфӣ ва барфак ҷараён гирифт. шеъру сурудхонӣ, чистонгӯӣ ва дигар машғулиятҳои фароғатӣ аз бозиҳои дилхушкунандае буд, ки хурдсолон якҷо бо барфак, бобои барфӣ ва қаҳрамонҳои филмҳои тасвирии онҳоро ҳамроҳикунанда иҷро намуданд. роҳбарияти мақомоти корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд таҷлили соли нави мелодӣ бо ташкили барномаи фарҳангии фароғатӣ барои кӯдаконро ба он хотир гузаронид, ки ҷашнгирии Иди Соли нав аз ҳама бештар барои кӯдакон дилписанд аст. хурдсолон бо як рӯҳияи хурсандиовар таҷлили онро интизор мешаванд. насли калонсол аз ҷумла падару модарон дар арафаи соли нав кӯшиш мекунанд то ин ки хоҳиши фарзандон амалӣ гардад. зеро вохӯрию мулоқот бо қаҳрамонҳои афсонавӣ, бобои барфӣ ва набераш барфак аз хотирмонтарин лаҳзаҳои ҳаёти кӯдакӣ аст, ки то дер дар хотираҳо ҳамчун ҳақиқат нақш мебандад. дар хотимаи чорабинии идона бахши мусиқӣ намоиш дода шуда, кӯдакон рақсу бозӣ намуданд. ҳамчунин ба ҳама иштирокчиёни барномаи солинавӣ, кӯдакону наврасон тӯҳфаҳои солинавӣ тақдим гардид. чорабинии солинавӣ рӯҳияи идонаи хурдсолонро баланд намуд.